футболи бузурги аврупоӣ баргашт ва имрӯз мо ба шумо роликеро пешниҳод мекунем ки футболбозоне ба монанди Марко Ройс, Ҷорҷо Келлини ва Кинсли Коман ба саволҳои актуалие ки мухлисон мехоҳанд аз футболбози дӯстдоштаашон пурсанд ҷавоб хоҳанд гуфт. Ройс, савол ба ту аст. Гол задан мехоҳӣ ё пас додан? Гол. Зарба бо сар ё дар ҳаво зарба задан? Дар ҳаво зарба задан. Саг ё гурба? Саг. Пляж ё ҳавз? албатта ҳавз. Холланд ё ки Левандовски? Чӣ саволҳое? Хайр майлаш, Холланд. Клоп ё Тухел? Клоп. Прическаи нав ё туфли? дар ҳақиқат ҳам саволи мушкил. ман прическаи навро интихоб мекунам. гум кардани телефон ё ҳамён? беҳтар ин аст ки ҳамёнамро гум кунам. Месси ё Роналду? Месси. Бундеслига ё Лигаи чемпионҳо? ғолиб омадан дар Бундеслига. СМС ё занг задан? СМС. парвоз карда тавонистан ё аз чашми одамон ноаён шудан? ноаён шудан. Леброн Джеймс ё Майкл Ҷордан? Стеф Карри? FIFA ё Fortnite? Call of Duty. дӯстон, футболи калон баргашт. Аллакай чанд бозиҳои хотирмон барои мухлисон гузаштанд ва бозиҳои ҷолибе моро дар пеш интизоранд. Аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда ҷолибиятро зиёд гардонед. Он ҷо шуморо коэффициентҳои баланд бо бонусҳои гуногун интизоранд. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Touchfood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Акнун навбати Келлини. Саг ё гурба? Саг. Питса ё паста? Питса. Адбори ҳалкунанда ё голи ҳалкунанда? Албатта адбор. NBA ё NFL? NBA. Неста ё Малдини? Малдини. SMS ё занг задан? SMS. Панир ё шоколад? Панир. Пойафзоли нав ё прическаи нав? Барои ман албатта пойафзоли нав. Дар калаи ман мунеску? Lakers ё Clippers? Lakers. Дар хона бозӣ кардан ё дар меҳмонӣ? Конечно дар хона. Музика ё кино? Кино. Тотти ё Дел Пьеро? Албатта Дел Пьеро. Интер ё Милан? Милан. Месси ё Роналду? Роналду. Қаҳрамони ҷаҳон шудан ё ба даст овардани Лигаи чемпионҳо? Албатта ба даст овардани ҷоми ҷаҳон. Твиттер ё Инстаграм? Инстаграм. Гум кардани телефон ё ҳамён? Телефон барои ман ҳеҷ арзише надорад. Питса бо ананас ё бидуни ананас? Бидуни ананас. ва дар охир Кинсли Коман? Саг ё гурба? Саг. NBA ё NFL? NBA. Марадона ё Пеле? Марадона. Питса ё паста? Паста. Рибери ё Робен? Рибери. Гол ё ассист? Ассист. Премьер-лигаи Англия ё Ла Лига? Премьер-лигаи Англия. Париж ё Бавария? бозӣ кардан ё зиндагӣ кардан? Агар бозӣ бошад ҷавобам Бавария, агар зиндагӣ бошад албатта Париж. Дрейк ё Кендри? Дрейк. UFC ё бокс? UFC. Левандовски ё Бензема? Лёва аз мо рафт, интихобам Бензема аст. Панир ё шоколад? Панир. Надал ё Федерер? Федерер. ҷоми ҷаҳон ё Лигаи чемпионҳо? ҷоми ҷаҳон. Виера ё Макелеле? Макелеле, чунки ӯро шахсан мешиносам. Пойафзоли нав ё прическаи нав? Пойафзол. Месси ё Роналду? Месси. Мусиқӣ ё филм? Мусиқӣ. Хави ё Иньеста? Иньеста. Хэмилтон ё Ферстаппен? Хэмилтон. Твиттер ё Инстаграм? Инстаграм. Мбаппе ё Анри? Анри, барои бузург буданаш.